Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ассалому алейкум ба кулли мардуми ғариб. Умедворам ҳар як шумо соз, саломат, тансият, дарди сартона набинем ширӯнар. Пешаи ҳама бардур азиз, як дона лайк бепул ҳар як инсон бардур азиз. Як дона лайка зер кинен, ҳазор омад барои дастгирӣ ки шахсоне ки лайк мемонен. Бардур азиз, дар навори имрӯза як чанд мошиноанд. Навор 4 соат, 5 соат зиёдтар бигем хато накунем. Меҳнат талаб кардагай аз 30 минут болотарай. илтимос хоҳиш навора тамошо кунед. Нархҳо дастрасай, тамоми намуди мошино ҳастай, ҳатто грузовик ҳаст. Бисёртар опелоан ва сечкоҳо. Лайкҳоро пешакӣ занед. Меҳмон боши шербача ҳозир подписаться ки дер нашида. Навора то охира тамошо кунед. илтимосу хоҳиш. Хуб дӯстони азиз, навора шурӯъ мекунем. Лайк мондан обязательно бепулай ҳар яктатон хоҳиш лайк намонед. Як мошини фурӯшӣ ВАЗ 21010 мебошад ки соли барориши мошини соли 2000 ва объем моториш 1.7. Зучвориш танҳо бензина, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 9000 сомонӣ гуфтасе ба қурби имрӯза 61000 рубли рӯсӣ мешавад ва бозам савдо карда мешавад. Соҳиби мошин қайд карда ки мошина краскаш навай, аккумулятораш нав, ҳолати мошина бад нест, коробкаш соз, старт стоп, мошин пол оборот заводид мешавад. ҳолати мошина хуб қайд карда бардур азиз, маълумоти бисёр додагӣ нест. Шумо метавонед дар рақами рӯи экран занг занед ва маълумотро гиред. Бардур азиз, дӯстони азиз, илтимосу хоҳиш мекунам бо диққат гӯш кунед. Шерои нар таги бигем 60% тон меҳмонен, 40% тон подписаться кардем ва 60% тон шумо эҳтироман хоҳиш мекунем. ҳамин меҳнатое ки мо мекунем соат ба хотири подписаться, ба хотири лайк шумо ки ҳамин чиз дастгирӣ шавад, подписчикои мо зиёд шавад, активи мо зиёд шавад, ягон ҷой баҷош нест. шумо хоҳиш мекунем як дона лайк ҳар як тадмон бисёр мемони 60%. илтимос хоҳиш бардуро подписаться кунед, кнопкаи сирха наворо тез бироянд то ки навораи мо тез бохабар шавед. Хуб дӯстони азиз, навора идома метем. Баҳртон бо пешниҳод мекунем ВАЗ 2107 ки соли бароришиш соли 2000. Хуб объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензин, газ. Коробка передачаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад шаҳри Душанбеда. Нархша 10000 сомон гуфтасе 67000 рубли рӯсӣ мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки дар ҳолати хуб қарор дорад, дига савдо ҳам намешавад гуфтагай. краска нарӯшка кор надорад, ҳолаташ бад нест, ҳолаташ нағзай. рақамошона дар рӯи экран мондагием. харидорои аниқи бошен, метавонед дар тамос шавен, пурсон шавен ва маълумотҳои бисёртара гирен. айхчон ҳатман фикротона дар комментария нависонед. шумо кадом мошина мехоҳедан? иншаалло ки мо дар хизмат шумо ҳастем. инсоное ки лайк намонеден, як бор дига такрор мекунем широи нар, обязательно лайкҳоро монен. шахсоне ки меҳмонен, кнопкаи сирхам зер кунен, лайк занед, паднаму зангулачара дар фисе монен. ҳамин автоматически мо видео пафтем, якум шумо тамошо мекунед. дӯстони азиз, як талада приора пешниҳод мо кардан, барои шумо мо пешниҳод мекунем. хоб солиш соли 2018 бо диққат гӯш кунед. объем моториш 1.8, солиш 2018. зучвориш танҳо бензин, газ умуман дагӣ нест, наздикии газ рафтагӣ нест гуфти капо. коробкаш механика, мошин дар ҳолати олӣ қарор дорад, ба дараҷаи олӣ шаҳр. мошин шаҳри Душанбеда қарор дорад. бардур азиз, 100000 сомон нархи мошина гуфтасе 679000 рубли рӯсӣ мешавад. нигоҳ кунед бардур азиз, оиди мошин чӣ гуфтагай. мошин ба тамоми дараҷаша полностью наворотай бе ягон камбудӣ напанавай мошин пробегаш даже камай. хулоси гап просто барои интерес занг назанед. любой таъни мошинхар бошед, пули конкретно дошта бошед, биёбин ҳайрон мешавед. хеле тозаш вообще камай бигем. хулас бисёри бад таъриф карда бардур азиз, рақамоша мондагиам. марамат нависонед, занг занед, пурсед агар касе харидори аниқ хайрас шуд то шава гира. баъд илтимос ҳар яктат фикрота навис оиди ҳамин чиз ки бисёр гап лада приора шумо метавонистед дар 100000 харед агар дасттон мерасед ё ки не. фикрҳои шуморо нависонед, дар комментария мехонем. беҳад гуфти гапо интересия мод. хуб дӯстони азиз, мо навора идома метем. навора то охира тамошо кунед. навор беҳад дарозшага хела меҳнат кардагием ки дароз шаваем. навор ВАЗ 2107 баҳртон пешниҳод мекунем. соли соли 2001 объем моториш 1.7. зучвории мошин бардур азиз, бензина, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин қарор дорад шаҳри Душанбеда кор фаъолият мекунад. мегарда бигем 8000 сомонӣ нархи мошина гуфтасе 54000 рубли рӯсӣ мешавад. боз савдоам албатта дорад. соҳиби мошин оиди мошин қайд карда бардур азиз ки мошинча бе ягон камбудӣ нахадоай,
коробкаш 100%, мотор звер 100%, задний мости мошин 100%. балонро ҳолаташ нормалиян, мошин камтарак краскаталаб ҳаст, баъзе ҷои деталаш ва ҳуҷҷатош ҳам ба наздикӣ тамом шудага мегӯянд. мошин срочно фурӯхта мешавад. рақамашон ҳаст, маълумоти бисёр додага бардур азиз, қариб камаша мо дар инҷа қайд кардем. метавонед бо занг занед, ҳамсӯҳбат шавед, нависонед дар WhatsApp. хулас хати соҳиби мошин метавонед бо суҳбат кунед лично. дӯстони гиромӣ, навори мо идома дорад. Баҳртон пешниҳод мекунем ваз 21 ки соли барориши мошин соли 2004. авиомотори мошин 1.6 сучвориш, ҳам бензинай, ҳам газ ҳардуш кор мекунанд. коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин қарор дорад шаҳри душанбеда. 25 000 сомон нархи мошина гуфтасем 169 000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин срочно фурӯхта мешавад, дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. тонировка дора, ҳуҷҷатам ҳаст, газ бензин қоидави кор мекунад. мошинча транзит тайёр, бе ягон камбудӣ, бе лишни расходай. биёин бинен, боваридору маҳқултон мешавад. рақамашон ҳастай, занг занед, бо равен айпеши наздикӣ бинен. бардори азиз, дӯстони гиромӣ, хотиррасонтон мекунам, илтимос бардори як ами рӯи экранда бинен. 59% шумо, 60% шумо просто тамошо дорен, лекин подписатся накарден. барои ман ҳамада муҳим шерои нар ами кнопкаи сирха, илтимос хоҳиш 1 дақиқа 1 секунд ҷудо кунен. ам кнопкаи сирха зер кунен шерои нар. иншаалло ки по-любому медонам ки шумо да лозима ами канал зериш кунен. иншаалло комментария да нависонед, чизе мехостед тонам кӯшиш мекунем пешниҳод кунем, хизмати мо да бошем. агар мушкил набошад лайкан монед. навра дӯстони гиромӣ, идома метиҳем. раҳмат барои дастгирии инсоное ки мефаҳманд. Mercedes Benz C-Class ҳамин мошин бо дархости шумо буд. пешниҳод кардем пол объёмни. соли 96 объём мотораш 1.8 сучвориш, бензин газ, коробка передачаш автомата. хоб мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри Истарошан дар айни ҳол қарор дорад. уротепаи пешина виге ман хато намекунем. хоб 50 000 сомон нархи мошина нақда гуфтасе 339 000 рубли Россия мешавад. оиди мошин бардор азиз, соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. то охири августа техосмотр дорад. 4 баллони 100% дорад. аккумулятори нав 100%, ходовоё нав кардага. короче мошин тайёрай, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. аличи вариантҳо нависонен ва илтимос беҳуда занг назанед гуфтаги бардор азиз. рақамошонам мондагием, суратҳошонам дидем, маҳқултон шуда боша. алишам вариантҳоро медидаем. ватсапам дора. хай харидоро бошен, илтимос беҳуда ҳамин мардакое ки мошиношон омодагием беҳуда занг назанед. 1 дақиқа вақт мегирем, оиди ҳамчиз гап мезанам. нигоҳ кунем бародори азиз, баъзеҳошон шумо расчётҳои россияро мегирем, баъзеҳошон бисёршон датоисон қарор дорад, 90%. ва ё хобанд, илтимос времяро нигоҳ кунед, вақта нигоҳ кунед. баъд харидор бошен, кисада пул нақда боша, баъд занг занед. просто так занг мезанед, интересат мекунед. ам мардакода сахт мераса баъзешда. саломат бошен ва фикрам ки бисёртон мефаҳмед. ҳамватанони азиз, навори мо идома дорад. боз як дига Mercedes Benz C-Class пешниҳодтон мекунем, яъне ки сечкаи простоя. солаш соли 95 сечкара. объём мотораш 1.8, краска, наружка, беруна, хулоси гап ягон кор надорад. такрор мекунам, объём мотораш 1.8, ҳам бензин, ҳам газ дорад. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри хуҷанда қарор дорад. бардор азиз, шаҳри хуҷанда кор фаъолият кардага, яъне ки гаштагиай мошин 35 000 сомон нархи мошина гуфтасе 237 000 рубли русиям мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин состояниаш беҳад хубай, находуай 4 баллони 80% дорад. газ бензин ҳардаш кор мекунанд бе ягон проблема. савдо мешавад, лекин дар пеши мошин харидору аниқ занг занед гуфтага ҳолати мошин нағзай. рақамошонам мондагием, маълумотошонам қариб ҳамаша гуфтаган. метавонед агар саволҳои иловагӣ дошта бошед дар тамос шавед. хубшерои нар, давом метем навора. боз як дига Mercedes Benz C-Class пешниҳод мекунем. илтимос мекунам навора шахсоне ки гӯш кесен моро тамошо кесен, навора то охира тамошо кунед. навор беҳад дароза, аз 30 минут зиёдтара. Mercedes Benz C-Class шерои нар, соли 96, пол объёмни, объём мотораш 2, диско 4 диска баллони нав, дискои тир, объёмаш 2 бо такрор мекунам, бензин газ ва коробкашам механикай. хуб ҳолати мошин ҳолати хуб қайд кардаги бардори азиз, соҳиби мошин қайд кардаги ки шаҳри душанбеда
50000 сомон нархи мошина мега 339000 рубли русӣ мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати олӣ қарор дорад, кондитсионер кор мекунад. мошин элегансия, люк, 4 электропакет, мотор, коробка, хаддавои ҳамаш саволу ҷавобаш қатъияд, салончаш тоза, ҳуҷҷатош 5 моҳи дига мондагӣ, алиш намешавад мошин гуфтагӣ. маълумотҳои кофиро додагӣ бардори азиз, занг занед агар харидор бошен суратошро набинед, равен харидор бошем бинем боз азиз. бардорои гироми қадр ҳамватано, ҳар якта илтимос хоҳиш мекунем, як бор гӯш кунен, нигоҳ кунен, гӯш кунен, амал кунен, илтимосу хоҳиш бардори азиз. ҳамин 60% ки меҳмонен, просто як бор таги наворо бинен, амунҷа кнопкаи сирха шерона. агар сирх сиё набоша шеринар, обязательно бояд амонро сиё кунӣ. таги комментария да шеринар, обязательно кнопкаи подписаться шербача зериш ки зангулача рамон, иншааллоҳ ки навореморо якм якм тамошо мекунӣ. мо дар хизмат шумоем, ҳамватанем, мардбача бошем, ранги шумо мардбачао, иншааллоҳ ки дар хизматонем. илтимосу хоҳиш ҳамон кнопкаи сирха зер кунен. ҳеҷ чия шумо намера, шумо пул намегирам, просто дастгирии ҳамватан мешава шеринар. комментария да навис мошини мехостакта, ман иншааллоҳ ки дар хизмати та ҳастам. бисёр бародаро вектора менависанд, як чанд навор буд, як 3-4 навор буд ки мо обична вектора намемондем. ина вақтшам расид бародаро, узр дерам шуда бошад баъзиётонда. хоб Opel Vectra A бародаро азиз, соли 93 май, ҳабиё моторуш 1.8 ҳам бензин ҳам газ. хай мотороиёро ҳаматон хай медонед ки трамплиора ҳам бензинро ҳам газ дора, такрор мекунам. коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. қарор дора мошин шаҳри Хуҷанда 11000 сомон нархша мега 74000 рубли русӣ мешавад. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда бардор азиз ки ҳолати мошини хубе, ягон камбудӣ надора, краска нарӯшкаш ҳам кор надора ва баъд маълумотҳои бисёрам оиди мошин додагӣ нест бардоро. суратошро набинем, фикр мекунем ки ҳамин чизе ки маълумаи дар суратан, маълумаи рақамошон ҳаста, бо занг занен, бо ватсап дан ачон ҳамсӯҳбатчен, маълумотҳои бисёртара метавонед гирен. фикротонро дар зери комментария нависонед шерёнар, оиди наворои мо, оиди чизе ки ҳаст нависонед. خب دوستان گرامی، نوار ادامه داره. بردام پیشنهاد میکنیم Opel Astra F در کوزفی اونیورسال. سال بروریش ماشین سال 1996 مای، ابیو موتورش 1.6. سوشوارش بنزین، گاز، коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. خب ماشین قرار داره شهری وحدت در 29000 سومون نرخ ماشین گفته سه 197000 روبلی روسیه هم میشود. سوی ماشین قید کرده که ماشین سازه زدگی پوسیدگی نداره، حجتاش 1 ساله پرند. аккумулятори нав, химчистка кардагии мошинча, тайёра губкават кардагии мошин ва сентр замок дора, магнитофонош нав кардагии. хулоси як вариантҳои алиширам ҳатто мебинам. мошинча беҳад меҳнат кардагии, беҳад тоза, даҷи мойкаш кардагии, химчисткаш кардагии. ҳамин бародармон қандош азана, баъд як хел инсоно бародаро мошинотон равон кунед, илтимос хоҳиш мекунам, ақаллан як доф мойкаш не як лата қазишакем баравон кунед. саломат бошед ки рақамош ҳаста ин бародара, метавонед занг навора идома метем. дӯстони гиромӣ, бартон пешниҳод мекунем Opel Astra F дар кузуфи хоб хеҷибек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. бардор азиз, соли 99 май аввал солша гап занем. ҳабиё моторуш 1.6 ҳам бензин ҳам газ. коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуб қарор дора. бояд дига такрор мекунем. қарор дора дар ноҳияи шаҳри нав, ноҳияи тобеи марказ. нархи мошина 22000 сомон гуфтеса 149000 рубли русӣ мешавад. савдо ҳам бо дора. соҳиби мошин қайд карда ки дар ҳолати хуб қарор дора мошин. документаш 8 моҳ, аккумулятори нав, ҳолати мошин ҳолати нағз. рақамошонам мондагием, харидоро бошен, суратошонро бинен, маъқултон шид. хай мошин ҳозир ман чиз гуфта будам, ҳамин чиз бо факт далилаш қатъ шид. рақамошон ҳастан, метавонед занг занед ва маълумотро аз сураташон гиред. خب دوستان گرامی، بهر شما پیشنهاد میکنیم باز یک دیگه Opel Astra F در کوزفی سیدان. سال بروریش سیدان سال 1994 مای، ابیو موتورش 1.6، سوشوارش بنزین گاز، коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. قرار داره ماشین در ناحیه رودکی، یعنی که لنسکی رایون گیم خطا نمیکنیم. 20000 سومون نرخ ماشین میگه 136000 روبلی روسی میشه. و صاحب ماشین قید کرده که سرعت ماشین در حالت خوب قرار داره.
ماشین چه سازه سروشنا فروخته می شود. دیگر معلوماتی بسیار اویدی ماشین دادگی نیست. رقمشون اما موندگی به هر حال میتونین زنگ زنین با پرسون شوین معقولتون شده باشن. معلومات یا که یگان چیزی سوال داشته باشین میتونین پرسون شوین از خود صاحب ماشین. خب دوستان گرامی نوارای ما ادامه داره. بهرتون پیشنهاد میکنیم اوپل استریف در کوزوفی اونیورسال که بسیارتون میخواین. خب سالی برایشی کاروان سال 95 باردور عزیز ابی موتورش 1.6 هم بنزین هم گاز. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубии техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри хуҷанд дар қарор дорад. айни ҳол 27000 сомон гуфте саиш 183000 рубли русӣ мешавад. хоб оиди мошин соҳиби мошин бардура азиз қайд карда ки мошин мотор коробкаш ҳамаш 100%. хоб краскаш камтар краскаталаб ҳаста. кузуфнои частам камтар кардан дар кора балоно қариб 90%. техосмотри мошин ҳаст. малярни камтара малярни коршам ҳаст. хулоси гап дига ягон проблема мошин надора бардура азиз. хай минус плюсан мекунем бигем харидор бошам гуфтаган. рақамошон ҳаста занг занен равем бинен маъқултон шава ягон чиз мегзаранд. каси да маъқул шуда рақамош ҳаст. саломат. دوستان گرامی دنواری ما ادامه داره. یک تا دیگه اوپل استریف براتون پیشنهاد میکنیم در کوزوفی خیچبک. سال 92 май хеҷбекия абиё моторш 1.6 ҳам бензин ҳам газ. хоб коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад шаҳри панҷакенда. нархи мошина 18000 сомон гуфтеса 122000 рубли русӣ мешавад. савдо дорам. соҳиби мошин қайд карда ки мошин расход дора бо муомила ҳам дора. муомилаи хуб дора. яъне ки 18000 расходам дора. яъне ки расход мекунӣ ша мошина мегирӣ. ака гирифтан баробар не бурди ягон маълума ки краскаталаб ин апишна бамперош краскаталаб асан шояд ягон нижни час кузов ягон кор дошта боша. хулас интизора маълумот даги нест. дар ин сурат чизе ки маълум аст ҳамиса ма гуфтасам. рақамошон ҳаста бардур азиз метавонед занг занед бо пурсон шавен. ҳатман хаттон суҳбат мекунанд маълумоти кофира пешниҳодтон мекунанд. дӯстони гиромӣ хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед ва 60% ки мемонед ами ҳар як гапи ма барои шумо бардур аст. 40% ки меҳмон нестен подписатсия карген зинда бошем ба худо дарди саратон набинем. бардуро ки 60% меҳмонен илтимос хоҳиш бардуро азиз. ютуб мода на пул метан на лайк шумо мода фоида мекунад на подписатсиятон не ки илтимос хоҳиш мекунам. ҳамин подписатсия шумо мекунем бовар кунед мебинед подписчикои мо зиёд шудан ба дараҷаи олиш хирсанд мешем. бовар кунед як видео не як рӯза 3 видео мепартом. ай шумо фақат дастгирӣ шавад тамом. ҳама каса як бор таги ҳамон каналро бинен подписатсия кардан шербача подписатсия ки як дона лайк мушкилет набоша монош лайк важно нест главное подписаться. бардоро ки сидан мепурсиден ина вақти шумо ҳам расид. сидани хуб ак яъне дар назар дорум тоза вақтш расид. ина як та пешниҳодтон мекунем опел астреф дар кузуфи сидан. соли 95 май шояд красивеш бисёр бачаёшна маъқул нашава. абиё моторш 1.6 ҳам бензина ҳам газ. коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникия необычный светеш. мошин шаҳри Зарафшан дар бардура азиз 35000 сомон нархи мошина гуфтесай. хоб 238000 рубли русия мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин ҳолати хела хуба документош солона алиша мешавад. ягон мушкили мошин надора. то ҳозирам мошин хулоси гап ғамам додагӣ нест. рақамошон албатта ки мо рӯи экранда зикр кардем. ватсапда муроҷиат кунед. салонш меҳнат карда суратоша кӯшиш кунам лекин ба фикрам навор кӯтоҳтар мешавад. намемонам салонш меҳнат карда хулоси гап мошина дастноидин се харидора метавонед занг занед равем бо бинед дар шаҳри Зарафшан. бардорои ҷон ҳай фурсат истифода бурда бояд дига ситана пешниҳодтон мекунем ки ям бардура азиз соли 95 мебоша. авио моторш 1.8 бисёр бардуро 1.8 хеле сиданода маҳз камай лекин ҳамин моторш 1.8 ҳам бензина ҳам газ. коробкаш механик мошин ҳолати олиҷаноб қарор дора шаҳри душанбеда. 44000 гуфтеса савдо дора бо 299000 рубли русӣ мешавад ба қирби имрӯза агар гардонем. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дора. мотори 1.8 16 зефира мондагиаша. мошин ҳама ҷош қойда ве бардур азиз
ҳуҷҷатҳош яксола, тонировкаам яксола. Рақамошона дар рӯи экран мо додагем, маълумотҳои кофиро додагем. Бардори азиз, сурата бинед, ба фикрам ҳам чизе ки ҳаст маълум ай. Метавонед занг занед, бо пурсон шавед, ба ҳазур суҳбат кунед, маълумотҳои бисёртара гиред, танҳо харидории аниқ лекин. Фикротона нависонед, мошиноро чӣ хел мошино монем ва чӣ кор кунем, ҳатман мо мехонем, ҷавоб Бардорои азиз, ба қисмати мошинои Opel Astra-G ҳам расидем. Якам Opel Astra-G ки пешниҳодтон мекунем, кузуфи хеҷбек намебошад. Соли барори 6 соли 99 абиён моторош 1.6 ҳам бензин дора, ҳам газ дора. Хеҷбек Astra-G бахшиш. Машин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Шаҳри Душанбе дар машин 40,000 сомон нархша гуфтест, яъни ҳол ки 272,000 рубли русия ба қирби имрӯза мешавад. Бардори ҷон, соҳиби машин қайд карда ки машин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад машин. Алиш ҳам мешавад вариантҳоро пешниҳод кунед дар WhatsApp. Хоб машин фақат дар шаҳр гаштагӣ нест, беруни шаҳр гаштагӣ кам ай, бигем нест, хато ҳам намекунем. Фақат дар шаҳр гаштагӣ. Ҳолати машини оли ҷаноб, маълумотҳои бештара метавонед тариқи рақамҳое ки рӯи экран гирем. Бардори азиз, марамат, рақамошам мондагии мо. дӯстони гиромӣ, лайк монданам фаромӯш накунед. Шербачаҳо, меҳнатҳои мо як дона лайк шуморо наход ки қатъи подписатсия арзанда набошад. Лайк камонед, шерои нарку ба худо настранҷо виш мешавад. Обязательно дастгирӣ кунед, беҳтарин. Дигарам бардори аз қайд кунам, ҳамин вақти муносиб да шерои нар қариб баъзе вақтҳо рӯзҳо мешавад ки мо эфир мекунем. Ҳатман ҳамин эфир моро диден, зангуларо пахш кунед, дуроин ҳам эфирда иштирок кунед. Оиди мошин шояд ягон саволтин, ягон мо шояд баъзе чизоро донем, гап бизанем ҳамонҷо, ё ки оиди мошин савол мо метан ҷавоб метем, нархи наво ягон мошина мепурсен, абишна эфир мекунем. Обязательно ҳар яктон ҳамиса дар назар гирен, зангуларо гирон кунед, шумо да смс меояд. Обязательно иштирок кунед эфири мода, савол ҷавоб мешавад, ҳам чизоро мефаҳмед иншалло. Ячиза. Хуб дӯстони гиромӣ, баҳартон пешниҳод мекунем Opel Astra-G дар кузуфи хеҷбек якдигаша. ҳолати оли ҷанобша. Солаш соли 2000 такрор мекунем. Абиён моторош 1.6, танҳо бензинаи машин. Коробкаш автомат. Машин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. Машин дар шаҳри Душанбе. Хуб нархи машина 60,000 сомон гуфтесай, савдо дора бо 408,000 рубли рус мешавад. Соҳиби машин қайд карда ки машини коробкаш автомат аст, срочно фурӯхта мешавад. ҳолати беҳтарин. Рақамошо намондагим, бисёр маълумот додагӣ нест, танҳо ҳамқадар гапа қайд кардан тамом. Краска нарӯшкашам бесарапи не. Бардори ҷон, рақамошон ҳаст, метавонед занг занед, бинен, WhatsApp да муроҷиат кунед. Бо маълумотҳои бисёртар оиди машин пешниҳодтон албатта ки мекунанд. дӯстони гиромӣ, якта Opel Astra-G пешниҳод мекунем. Ман фикр мекунам ки ман лично дар ин шаҳр се дона ҳам хеле иминои ҳамин чиза ҳастанд. Ҳамин намедонам, шояд ёр рафиқ бошанд. Хулас як комплектатсия дорад, салоншонам ягай, қариб ҳамашон ягай. Яктае аз онҳо гуфти гапҳо фурӯхта мешуда. Ина бардори азиз, ман пешниҳодтон мекунам, гап зиёда мекунам. Opel Astra-G соли 2002 дар кузуфи хеҷбек. Абиён моторош 1.8 автомат, машин дар ҳолати хеле беҳади бад тоза қарор дорад. Шаҳри Ваҳдада 73,000 сомонш мегӯяд, 496,000 рубли русиям мешавад машин. Қайд карда ки ҳолати беҳтарин бардори азиз, бе камбуди 11 моҳ ҳуҷҷати солона ва тонировка дорад. Харидори аниқ боше, муомила дора бо машин, срочно. Хулас дигар бардори азиз, нигоҳ кунед комплектатсияш, ҳамаи комплектатсияҳои пеша дорад. Ҳамаи ҷош кор мекунад. Обогрев сидений, хуласи гап кожаный салон. Фаро дигар хекага полный опс карага бигем хато намекунем. Бардори азиз, опс мегум, баъзе инсонҳо опс мегӯянд. Хуласи гап, рақамошон ҳастай, суратҳошона бинен, ба фикротона нависонед. 73,000 қимата ё қимат нест, обязательно мехонем. Ба тамоми дараҷаша ин машин системаи музикаша ногуфта намонад. Системаи музикаш просто туи рақамошон аст, метавонед занг. Бардорое ки Astra-G Caravan мекуфтен ва интизор буден, вақти шумоан фаро расид. Шербачаҳо, бартон пешниҳод мекунем Opel Astra-G Caravan, яъне ки дар кузуфи универсал бигем беҳтара. Соли 2000 абиён моторош 1.6 сӯзишвориш
هم بنزین هم گاز بگیم. коробкаш механика ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین شهر استرافشان ولایت سوخت باردور عزیز 55000 سومونی توجیکی خدمت گفتیزش 374000 روبلی روسیه میشه ماشین. زوی ماشین قید کرده دوستان گرامی که خب ماشین سستنش زوره کم توم رنگش سوختگی Opel Astra سیدان و хэтчбек не и просто каравана барои кор салон полный кожа обогрев бордур аз қайд кардаем сиденёш ҳамаш чётки регулировка 4 электропакет задний камера монитор хуласига мошинча хела меҳнат кардага ҳамин чизро ишон додаги нест дар сурат афсус хулас мошинча беҳад расход кардага бордур аз даже кожни салон афтага рақамошон омодагем занг занем бо суратошон равон мекунем хатон муомила мекунем чақчақ мекунем рақамотошон ҳаста метавонед занг занем вариантҳои алишан мебина муроҷиат кунед дар WhatsApp. бардур азиз як тайдига Opel Astra дар кузуфи универсал пешниҳоди шумо мекунем ки соли барориши мошин соли 2004 май объём мотораш 1.6 танҳо бензин аст сушвориш коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ماشین توجیکستان کم گشتگی واگن است لیکن کم گشتگی حالتی بهترین قرار داره در شهر وحدت 55000 سومونش میگه 374000 روبل روش میشه موتور اینجکتور قید کرده حالت سالن توزک حالت موتور بهترین خب کراسکنرش که بیکوره رقمشون هسته باردور از صورت‌های ماشین ببینین محقوقتون شوید وقت ساعت ببینین توری باشم میتونین زنگ زنین با حضور خودتون هم صحبت چین و بعد معلومات‌های بسیارتر با از خودشون دریافت کنین. البته که باردوری عزیز ماشین برکش و ماشین کلان گفته بودین ما هم پیشنهادتون کردیم خواهش میکنم لایک مونین обязательно Hyundai Porter د باردوری عزیز انسانی که پرسیده بودین براتون پیشنهاد میکنیم سال 2003 این Hyundai Porter د باردوری عزیز در شهر اصفهان بخشش باردوری عزیز یک مدت گفتیمش کمتر بخشش سال 2003 اصفهان در باردوری 66000 سومش میگه سستن اولیجانو گفتگی و التماس کردگی просто так غم نتنن ژورنالیستو زنگ نزنن گفتگی سوالای کودکی گپ نزنن ماشین سستنش توزه گفتیم یعنی که توزه جواب میتیم ягон проблема мошина дора проблема кардаги нест рақамош дар рӯи экран аст маълумотҳои бисёртар бисёр гап даги нест оиди мошин маълумотҳои бисёртар метавонед занг занед илтимос ҳами ранги кӯдак гап назанед қайд кардаги кӯдак маҳз ҳамин чиза бар назарам бигиред. бардорое ки мерседес бисёр мепурсен мерседес бенз спринтери бартон мо пешниҳод мекунем соли барош соли 2013 май бародари азиз хоб пагрузчикай вагони 100 наваки омагай тоҷикистон бигем гаштаги нестем ҳолати олиҷанобай краска нарушкашам бигем бекорай хатона мекунем ҳама ҷош қонуну қоидаш қатъи ҳам сурат ҳастай вай дар шаҳри хуҷанд қарор дора нагуфта намона 185000 сомонош гуфтиса ҳами спринтера соли 2013 такрор мекунам рақамошон ҳамо мондагием харидори аниқ дақиқ бошен занг бизанен ба ҳазур хатшон ҳамсӯҳбат чен пирсон шавен маълумоти бисёра аз худи соҳиби мошин метавонен гирифтан гирен. шерёнар хоҳиш лайк обязательно шава ва як чизи дигара ман хеле просто так хоҳиши калон мекунам шерёнар брато як панҷум боши такрор кесам любой тадакам гуфти гапо инсони мардбачаи маро мефаҳми як бор ҳамун проверка ки инсоное ки проверка накардем то ҳозир шерёнар як бор проверка кунем ҳамунҷо подписаться кунем агар меҳмон бошен шербача обязательно подписаться кунем лайк тамом айто хоҳиш ҳамин қадар чиз мо дар хизмати обязательно шербача бародарое ки дулан мепурсен яъне ки гурзавои хоко мепурсидан самосвал ина баҳртон якта пешниҳод мекунем менависен хоб гурзавои хоко соли 2011 май бародари азиз аввал нарша мегем 175000 нарша меган соли 2011 дар ноҳияи айнӣ қарор дорад мошина беҳад ҳолатиш хуб бародари азиз мотор 336 гуфтага коробкаи 10 тага документош до моҳи мартай бе ягон проблема мақсад мошин проблемаи зиёдатӣ надорад дар надорад ки фурӯхта семша қайд кардагаем рақамошон аст 175000 мондагием каси харидор бошен тариқи WhatsApp ҳам метавонед нависонедшон пурсонедшон ё ки промои занг занед маълумотро гирен
азиз инсоне ки дар канали мо меҳмон будем, такрор мекунам 60%, як бор дигар такрор мекунам, по-братски лайкмон шерпача, подписаться ки илтимос хоҳиш, просто илтимоси бародарона барои то. лайкмон подписаться ки комментарияда навис кадом мошина мехоҳед диган. Иншалло ки бо пага навор барвақттар мебурам, барвақттар пешниҳодтон мекунем. Саломат ва зинда бошед.